салом алейкум ба халқи тоҷик. ҳазору омад барои дастгириётон. аз ҳамаи шумо узр бахшиш пурсам ки уже биёнбораи ман катями аввал черкезов натонистам баромада муҳориба карда 20 кас 30 кас мо ҳами команда омадем Саратов дуруст шуда амҷадаем ай тамоми қувват весмона кардем. мақсад и организми одамизотай ма 1 кило 600 1 кило 700 грамм карда натонистам. мисол марам намехоҳам ин чиза, ма агар намехостам ма намеомадам инҷа. ма ай тамоми қувват кӯшиш кардам кунам. новобаста мо маслиҳат кардем ки мақсад ай гонорари ма минус мекунанд, пулои ма титул ма мегиранд, бо жолти карточка метаҳанд, не ки мо бояд бироем бизанем. агар ма вая бизанам мада не титул метаҳанд не ҳичи, просто агар вай мая бизанам мақсад титула мегира. мо ҳама условиёшонда розӣ шудем. бо чанд соат айбайн гузашт, уже фейс ту фейс наздик шид. гирифтан бое ки бояд 5 раунд мешуд 3 раунда карданд. гуфтан 3 раунд мезанед жолти карточка мисол ай гонорар минус мекунед, бо агар нулло бизанад титула наметиҳед. 18 розӣ будем. мақсад охир ба охир омада надодан ҳамин бой омада ташкил накардан. ман намедонам барои чӣ нафоҳидакшона ки мо мақсад ҳамин камарбанди худа ҳимоя кунам. лекин новобаста аи бо ма Анвар Черкесова дар коридори меҳмонхона қапидам, гуфтумша ки биё ҳама условиётон дар ина 3 раунд боша, 3 раунд мезанем. жолти карточка мадати жолти карточка ҳама медонад ки 1 раунд бой додагем уже бо гонорар ма ҳамаша бо жолти карточка. Они я разговаривал, давай. 3 раунда. Я понял, я сказал да, они сказали нет. Я же ничего не... Комиссия решает, бародарои ма акои ма катима буданд дар бари ма гуфтан мода пул дар кор нест, гонорарам пули боя ҳамаша гиранд. мақсад поясам гиранд, просто буроян амдик аз ҷанг кунанд. 1 кило 700 грамм 1 кило 600 грамм и причинаи набуд ки штоби мақсад мо ҷанг накунем. ҳами ҳама медонад ки чанд моҳ пеш ҳами Анвар Черкезов худаш 1 кило 800 1 кило 900 грамм карда натонист, лекин кати Максим Турнов биромад ҷанг кард. ҳамин ситуатсия ҳавай мада шуд, лекин мая намондам задан. ма ай тамоми қувват 100% боварӣ доштам, 100% тайёрии тамринои хуб гузарондам дар Тайланд. хай худованд худаш ман намехостам ҳамин. ма чанд қайтонистам, ма весма ганият кардам.